боз як ҳафтаи нав оғоз шуд. Хабаргузори шуро студияи марказии радио Озодӣ аз шаҳри Прага пешниҳоди шумо мекунем. Шаълои Гулхоҷа ҳастам. Салом. Сархати мавзӯи барнома имрӯз 2 апрел. идораи додситони марги шубҳабарангези Абдурасул Назаровро таҳқиқ мекунад. ёру наздикони фавтида бовар надоранд ки ӯ аз беморӣ даргузашт. ҷанҷоле ки ба буҳрон наздик овардааст. Тоҷикистону Русия парвози 11 хатсайрро манъ намуданд. барои ҳалли моҷаро ҳайат аз душанбе ба Москав меравад. низоме ки кондуктор ва баҳси бақия пулиро аз байн мебарад. аз 2 апрел нақлиёти ҷамъиятӣ дар душанбе ба пардохти электронӣ гузашт. агар арзон мешид мегирифтем мисол 4 сомон 3 сомон мегирад буд. додситони шаҳри Душанбе тафтиши парвандаи марги Абдурасул Назаровро бар уҳда гирифт. ин марди 39 сола шаби 28 март баъди даъваташ ба милисахонае дар шаҳри Душанбе ба таври мармуз даргузашт. мақомоти тафтишотӣ мегӯянд воқеан дар бадани Назаров доғҳои шубҳанок ҷой доштанд ва аз куҷо пайдо шудани ин доғҳоро ташхис дақиқ мекунад. дар ҳамин ҳол пайвандони ҳалок шуда тантанаи адолатро талаб доранд. ҳамсояҳо ва хешутабори як ҷавоне ки баъди ба идораи пулис бурданаш дар бемористони Душанбе ҷон дод аз вуқӯи ин ҳодиса изҳори нигаронӣ карданд. мо нами ҳамсоёи нами бачаемо тарафдорем ки касе ки нами бачаро рамхелӣ карда ҷавоб битан ҷазош битан. Абдурасул Назаров ки дар Душанбе ҷилди мошин медӯхт рӯзи 28 март аз тарафи кормандони милитсияи Синои 2 боздошт мешавад. тақдири минбаъдаи ӯ рӯбарӯ ба моҷароҳое мешавад ки хешовандон мехоҳанд воқеияти онро бифаҳманд. шаби он рӯз ба Садбарг Бобохонова ҳамсари Абдурасул дар маҳаллаи чаромгарони шаҳри Кӯлоб хабар медиҳанд ки ӯ дар бемористони қарияи Боло бистарист. Садбарг ҳамсари ӯ ба радиои Озодӣ гуфт замоне ки ба бемористон расид шавҳарашро дар ин ҳолат дид. рафтам давидим дромам 5 корпус 2 этаж ки дарам кислород мондагӣ ҳамаи ҷош задагӣ маиб ягон ҷош кор намекунад. пеши врач дромам гуфт ки оварданашам 3-4-5-6 милиса оварданаш дастош ҷои нарушник гуфтам ки гуфт ки ҳам кор мунай ам хеле беҳуш бегӯш ҳами қакидилша чӣ кардем як бор нафас графт тамом уфтад. баъди чанд вақт ба ҳуш наомада Абдурасул Назаров фавтид. хешутабор ҷасади ӯро аккосӣ карданд ва дар он захмҳоро мушоҳида намуда даъво доранд Абдурасул шиканҷа шудааст ва ба он тоб наоварда фавтидааст. манобаи радиои Озодӣ мегӯянд дар пурсиши ибтидоӣ милисаҳо ба муфаттишон гуфтанд гӯё дили Абдурасул аз истифодаи аз меъёр зиёди маводи мухаддир истодааст. ин фарзияи тафтишотро касоне ки Абдурасулро мешиносанд рад мекунанд. اگر یادم چیزی کسال میدار جمعی جمعی محلی شدن کسال میدار یک کدام خسلاتی بچه рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. русия аз имрӯз 11 парвози Somon Air ба шаҳрҳои кишварашро манъ кард. дар посух Тоҷикистон низ эълон намуд ки аз рӯи 11 хатсайр парвоз намудани 5 ширкати русӣ ба Душанбе ва Хуҷандро иҷозат намедиҳад. қарор аст ҳайати баландпояи мақомоти Тоҷикистон барои ҳалли моҷарои ҳавоӣ 3 апрел озими Москав шавад. ба ин ҳайат намояндагони ширкатҳои ҳавоӣ, вазорати нақлиёт, умури хориҷӣ ва адлия шомил ҳастанд. ҷанҷоли ҳавоӣ миёни ду кишвар 2 ҳафта пеш ва баъди он шурӯъ шуд ки Тоҷикистон ба ширкати русии Уральские авиалинии иҷозати парвоз дар масири нави Перм-Душанберо надод. русия таҳдид карда буд ки аз чораҳои дигар аз ҷумла қатъи парвози ҳавопаймоҳои Тоҷикистон кор мегирад. ин моҷаро дар авҷи сафари муҳоҷирони тоҷик ба Русия иттифоқ афтодааст ки садҳо мусофирро саргардон намудааст. эҳтимолан муқаррароти муҳоҷират ба Амрико ки солҳои ахир миёни шаҳрвандони Тоҷикистон шӯҳрат касб кардааст дар оянда сахттар хоҳад шуд. ҳукумати Амрико пешниҳод дорад ки барои ҷилавгирӣ аз терроризм аз довталабони визаи ин кишвар маълумоти бештар дархост шавад. шуруъ аз тахаллусҳое ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ доштанд то телефонҳое ки дар 5 соли ахир истифода намудаанд. чуночарои ин мавзӯъ дар гузориши Хиромон Бахозода. дар чаҳорчӯби ҷамъи маълумот аз довталабҳои раводиди Иёлоти Муттаҳидаи Амрико,
ҳукумати ин кишвар пешниҳод кардааст ки хоҳишмандони сафар ва муҳоҷират ба амрико дар бораи ҳуввияташон дар шабакаҳои иҷтимоӣ иттилои муфассал пешкаш кунанд. ин пешниҳод 30 март аз сӯи департаменти давлатии иёлоти муттаҳидаи амрико матраҳ шуд. агар маъмурият ва бюҷети иёлоти муттаҳидаи амрико ин пешниҳодро тасдиқ кунад, ҳар довталаби сафар ва иқомат дар амрико бояд хабар диҳад ки дар давоми 5 соли гузашта дар кадом шабакаҳои иҷтимоӣ ва бо кадом ному насаб фаъол будааст. иттилои дастрасшуда барои ташхиси амиқтари ҳуввияти довталабҳо истифода шуда ба арзёбии парвандаҳои тахминан 14 миллион 700 ҳазор нафар таъсир хоҳад гузошт. ин пешниҳод ба ваъдаи президенти иёлоти муттаҳидаи амрико Доналд Трамп дар мавриди таҳқиқи ҷиддии довталабҳои зиёрат аз иёлоти муттаҳидаи амрико ки ҳадаф аз он ҷилавгирӣ аз терроризм аст, мувофиқат мекунад. бар пояи дастуре ки моҳи майи соли гузашта тасвиб шуда буд, ходимони консулгариҳои амрикоӣ маълумот оиди фаъолият дар шабакаҳои иҷтимоиро фақат аз афроде талаб мекарданд ки дар робита бо терроризм ва амният афроди мавриди нигаронӣ маҳсуб мешуданд. пешниҳоди нав ҳафтаи гузашта дар феҳристи федералии иёлоти муттаҳидаи амрико нашр шуд. баъди 60 рӯзи арзёбӣ идораи маъмурият ва бюҷети амрико инро тасдиқ ва ё рад хоҳад кард. ҳамин тариқ дар ҳоли тасвиби ин пешниҳод довталабҳои визаи амрико бояд тамоми рақамҳои телефонӣ, имейл ва сафарҳои хориҷӣ 5 соли гузаштаашонро ошкор кунанд. онҳо ҳамчунон водор хоҳанд буд ки дар бораи ихроҷ шуданашон аз кишварҳои дигар ва ширкат доштан ва ё надоштани хешу ақрабояшон дар фаъолиятҳои террористӣ маълумоти муфассал пешниҳод кунанд. ходимони департаменти давлатии иёлоти муттаҳидаи амрико мегӯянд, эҳтимол дар оянда аз довталабҳои визаи дипломатӣ ва расмӣ низ иттилои иловагӣ дархост шавад. дар ӯзбекистон мураббияи буғчае дар шаҳри ҷизахро баъди нашри видеои латукуб шудани кӯдакон аз тарафи ӯ дар интернет аз кор ихроҷ карданд. дар пайи нашри навор дар интернет вазорати таҳсилоти томактабии ӯзбекистон бо ташкили як гурӯҳи махсус муайян кард ки ин ҳодиса 27 март дар арафаи сафари президент Шавкат Мирзиёев ба Ҷизах рух додааст. дар рафти санҷиш муайян шудааст ки мураббия он рӯз ба далели як мушкили хонаводагӣ асабонӣ буда дар натиҷа кӯдаконро латукуб кардааст. дар робита ба ин ҳодиса парванда боз шуда ба додситони Ҷизах ирсол гардидааст. бармегардем ба Тоҷикистон. дар автобусу троллейбусҳои шаҳри Душанбе дигар пули нақдро қабул намекунанд. низоми нав ки пардохти электронист тамоми мусофиронро муваззаф мекунад ки кортҳои пластикӣ дошта бошанд. дар шаҳрдорӣ гуфта буданд ки ҳадаф аз роҳандозии низоми нав аз байн бурдани баҳсҳо дар мавриди бақия пулист. аммо то кадом андоза мусофирон ба истифодаи кортҳо оғоз карданд, Шодмони Ятим мушоҳида намуд. шуруъ аз 1 апрел ҳамаи нақлиёти калони ҷамъияти пойтахт ба низоми пардохти кортӣ гузаштанд. дар навбати аввал автобусу троллейбусҳо аз ин низом истифода мекунанд. нархи як корт ки дар истгоҳҳо фурӯхта мешавад 10 сомонӣ аст ва дар ҳисобаш 6 сомонӣ дорад. масъулон мегӯянд ба суръатҳисоби кортҳо ҳарчи бештар пул гузаронӣ ҳамон қадар имтиёз дода мешавад. аввал 1 сомон 20 дирам апа оз 1 сомон троллейбус 1 сомон 20 дирам автобус яку анам 50 сум боло мепарто арзонтар мешавад, скидка мешавад, имтиёздор мешавад, 30 дирами арзон мешавад. ба гуфтаи фурӯшандаҳои корти нақлиётӣ ҳамарӯза то 15 нафар аз ҳар як нуқтаи фурӯш корт мехарад. бо вуҷуди ин сокинон ҳанӯз сарфаҳми истифодаи ин кортро нарафтаанд. корти амалкунанда шералӣ неъматов дар баробари ронандагӣ маҷбур аст ин кортро ҳамеша сари чамбарак дар даст нигаҳ дорад. бояд пули нақдро аз мусофирон нагиранд, чун аксар мардум корт надоранд, пулро гирифта аз корти худ ҳисоб баробар мекунанд. хак мо дар корхона гуфтан гирем мо гирифтем шоди худ мо пул парфтаги имҷада 200 сомонӣ ҳангоми ҳаракат бад вақти сор шонад чиз мекунем да паш мекунем ҳисоб кардам ами ҳисоб мо бегаи плануна чиз мекунам да ҳисоб мекунам мехай карта шаб бу карта хубтара мо ба низоми пардохти кортӣ чанд моҳ боз дар бархе аз нақлиёти ҷамъияти пойтахт таҷриба мешуд, вале ба назар мерасад ки кам касон ба он одат кардаанд. агар арзон мешид мегирифтем мисол 4 сомон 3 сомон мегирад буд мегиремш да. бархе ҳам ба хотири бақия пулӣ чунин кортҳоро мехаранд.
فرقش وقتی که پول میدان نداشته باشه این удобный تره برای که ساعت باید بیاسما گفتمشونی با همین سراز مدروی کنش این удобный تره. در نقلیات جمعیتی پایتخت نداشتن بقیه‌پولی همیشه بحث مسافران و رانندگان بود. مقامات یکی از سبب‌های به این نظام گذاشتن پایتخت را در همین گفته بودند، ولی نظام پرداخت کارتی نه به بودجه حکومت شهر بلکه به یک شرکت علاهیده می رود. مقامات تا حال نام این شرکت را آشکار نکردند. شادمان یتیم، زرانگیز نوروزشاه، آزادی دوشنبه. барномаро идома медиҳем. Ногоҳии соҳибкорони тоҷик аз фанновариҳои рақамӣ тиҷорати онҳоро камдаромад кардааст. Ба чунин хулоса коршиносони технологияҳои иттилоотӣ расиданд. Барои тағйири чунин вазъият дар шаҳри Душанбе аввалин ҳамоиш бо номи Digital Day ташкил карда шуд. Ташаббускорони нишаст боварӣ доранд минбаъд ширкатҳои маҳаллӣ барои тарғиби моли худ аз тури ҷаҳонӣ бештар истифода хоҳанд кард. ҳамкорони мо аз настоящи время дар ҳамин бора гузориш омода намуданд ки аз кайомарсиятто мешунавем. یکی از نخستین شرکت‌هایی که فناوری‌های دیجیتال را برای بیزنس در تاجیکستان پیشنهاد می‌کند 5 سال پیش تشکیل شد. به قول مسئولانش تاجران در تاجیکستان تنها 2 سال پیش برای پیشنهاد محصولات خود توسط فناوری‌های اطلاعاتی توجه ظاهر کردند. با این هم بسیاری از تاجران تا هنوز نمی‌دانند که در طور جهانی چگونه رفتار کنند. مرحله ابتدایی این بازار الکی گذشت. شرکت‌ها فعالانه از آن استفاده می‌کنند. برای همین می‌توانم گویم که این بازار قفا مانده نیست. تاجیکستان در راه اندازی فناوری‌های مخابراتی تقریباً از همسایه کشورها در منطقه چند سالها عقب مانده است. تا به حال 60% همه رکلام‌ها در کشور از پلاکت و تابلوهای کنار راه عبارتند. سه بازار این رکلام توسط رادیو و تلویزیون است. با تبلیغات دیجیتالی همگی 10% بازار راست می آید. معرکه دیجیتال دی که در آن کارشناسان تاجیک و بین المللی شرکت دارند با هدف آموزش صاحبکاران تشکیل شد. آنها به صاحبکاران چگونگی پیش برد محصولاتشان را توسط اینترنت می آموزانند. خیلی از آدمانی که در این تالار نشستند به استحصال و یا فروش این یا آن خدمات، محصولات و چیزهای دیگر مشغولند، اما آنها فراموش میکنند که این دانش‌ها را به دیگران نیز باید آموخت. اما تضاد در آن است که جوانان که بخش اعظم جامعه را تشکیل می‌دهند از شبکه‌های اجتماعی بیرون نمی‌شوند. با این وجود شرکت‌های محلی خیلی کم به این شبکه‌ها توجه می‌کنند. سازمان‌های بین المللی در تاجیکستان از فناوری‌های رقمی فعالانه استفاده می‌کنند و از این حساب در بازار داخلی صاحبکاران را کنار می‌زنند. امروز شرکت‌های کم از فناوری‌های رقمی استفاده می‌برند. از آنکه که ما فعالانه آن را استفاده می‌کنیم به فکرم خیلی برد کردیم. تعداد زیادی جوانان ما را می‌شناسند و ما را می‌دانند. با محصولات ما طلبات وجود دارد و ما این را می‌بینیم. با گفته شرکتداران دیجیتال دی، صاحبکاران تاجیک دیر یا زود در هر حالت به استفاده گسترده فناوری‌های رقمی برای پیشبرد بیزنس خود استفاده خواهند کرد، چون بخش اعظم خریداران به مثل هر جای دیگر همه معلومات ضروری را از اینترنت می‌گیرند. ва Шер Муҳаммади Шоиён раиси додгоҳи олии Тоҷикистон, президенти Федератсияи човандозон ва пойгаи асбдавонӣ интихоб шуд. Президенти Федератсияи човандозон вазифаи ҷамъиятист ва онро токунун Ҷамшед Машрабзода раҳбари дастгоҳи вазири корҳои дохилии Тоҷикистон бардошт дошт. Гуфта мешавад, интихоби Шоиён ба хотири рушди ин соҳа сурат гирифтааст. Шер Муҳаммад Шоиён аз ҷумлаи мансабдороне дониста мешавад, ки ба парварӣ таваҷҷӯҳ дорад. Дар мусобиқаҳои бузкашӣ ва пойгаи асбдавонӣ ҳамеша аспҳои марбут ба ӯ ширкат мекунанд. Соли 2016 дар ноҳияи Муминобод шоҳҷоизаи бузкашӣ наврӯзиро аспи Шоиён бо лақаби Файсан соҳиб шуда буд. Файсан 2 соли пеш ба соҳиба Шоиён мошини сабукрави ВАЗ-2107 ва шутурро фоида овард. Дар ҳамин ҳол соли гузашта аспе бо лақаби Рахш, ки соҳибаш писари Рустами Эмомалӣ аст, барандаи шоҳҷоизаи пойгаи аспдавонӣ мошини Мерседес гашт. Тавре мегӯянд дороиву аспдавонӣ. Агар мехоҳед дар бораи ин хабар ва дигар гузоришҳои Радиои Озодӣ маълумоти бештар бигиред, пас ба сомонаи мо www.ozodi.org биравед ва ё ба Озоди видео канали мо дар YouTube. Барномаи имрӯзи мо анҷом ёфт. Фардо шуморо дар ҳамин вақт интизорем. Худо нигаҳдор.